дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бори нахуст муҳоҷирон метавонанд имтиҳони забони русиро дар Душанбе супоранд. раиси вилояти суғд Раҷаббои Аҳмадзода бо рафти мунфаришкунии роҳи Зарнисор Бӯстон шинос гардид. маъракаи даъвати баҳории ҷавонон идома дорад. блогерҳои тоҷик дар 3 моҳ беш аз 540 000 сомонӣ андоз супориданд. оилаи масъулиятшинос байни волидони хонандагони муассисаҳои вилояти Хатлон озмун идома дорад. ҳамаи 10 қурбонии садама дар ноҳияи Айнӣ хешу-табор аз Артуҷ буда аз тӯй бармегаштанд. дар шаҳри Душанбе ҳамин ҳафта бори нахуст барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои кор ба Русия рафтан мехоҳанд аз забони русӣ имтиҳон гирифта мешавад, хабар додааст Азия Плюс бо истинод ба муассисаи давлатии марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар пойтахт. бори аввал 30 нафар бепул имтиҳон супорида метавонанд, зеро ин таҷрибаи аввалини баргузории чунин имтиҳон дар Тоҷикистон аст, шаҳр доданд дар ин муассисаи давлатӣ. ба иттилои манбаъ пас аз муваффақона супоридани имтиҳон ба муҳлати 5 сол шаҳодатнома яъне сертификат дар бораи донистани забони русӣ дода мешавад. зикр мегардад ки агар супоридани имтиҳон аз рӯи ҳамаи меъёрҳои зарурӣ анҷом ёбад, минбаъд санҷиши донистани забони русӣ барои муҳоҷирони тоҷик дар қаламрави Тоҷикистон гузаронида мешавад, лекин он пулакӣ хоҳад буд. раиси вилояти суғд Раҷаббои Аҳмадзода бо рафти мунфаришкунии роҳи Зарнисор Бӯстон шинос гардид. роҳи мазкур бо маблағгузории ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Хитой мунфариш гардида истодааст ва дарозии он 38 километрро ташкил медиҳад. аз тарафи роҳсозон корҳо қариб ба анҷом расонида шудааст. роҳи Зарнисор Бӯстон солҳои зиёд инҷониб дар ҳолати ногувор қарор дошта, рафту омади сокинон бо мушкилӣ сурат мегирифт. бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ин роҳ мунфариш карда мешавад. дар идома роҳбари вилоят дар шаҳраки Зарнисор ба хабаргирии 2 нафар собиқадарони меҳнат рафта ба онҳо кӯмакҳои моддӣ расонид. дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон маросими гусели беш аз 150 хатмкунандаи донишгоҳ ки бо амри дил барои хизмати ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ариза навишта буданд баргузор гардид. ҷавонони далеру шуҷои донишгоҳ бо ҳисси баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихор аз давлату миллат ба ҳимояи модар ватан омодагии худро баён дошта, баҳри адо намудани қарзи муқаддаси шаҳрвандӣ ба хизмати ҳарбӣ равон гаштанд. ронанда ва мусофирони мошини Старекс ки субҳи барвақтии 1 майи соли 2023 дар километри 154 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Айнии вилояти суғд дучори садама шуд. ҳама хешу-табор аз як авлоди сокини деҳаи Артуҷ дар канори шаҳри Панҷакин буданд ва аз тӯи як хешованди наздикашон бармегаштанд. таври қаблан маркази матбуоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон бо нашри як акс аз ҷои ҳодиса хабар дода буд, субҳи барвақтии санаи 1 май дар ноҳияи Айнӣ бар асари ба ҷарии умқаш тақрибан 200 метр сарозер шудани мошини мусофиркаши тамғаи Старекс 6 нафар ба ҳалокат расида, 4 нафари дигар бо ҷароҳатҳои вазнин дар бемористон бистарӣ карда шуданд. бинобар иттилои дарёфтии пойгоҳи хабарии Бомдод, ронанда ва мусофирони ин мошин ҳама аз як авлод аз деҳаи Артуҷ буда субҳи 1 май аз тӯи як хешовандонашон бармегаштанд. ба иттилои сокинони Артуҷ маросими намози ҷаноза ва дафни 2 қурбонии садама санаи 1 май соати 17 ва намози ҷаноза ва дафни 4 қурбонии дигар субҳи 2 май баргузор гардид. блогерҳои тоҷик дар 3 моҳаи аввали соли равон ба буҷаи давлат 543 000 сомонӣ андоз пардохт карданд. дар ин бора Назирмат Назирматзода, сардори раёсати такмили қонунгузории андози Кумитаи андози ҷумҳурии Тоҷикистон зимни чорабинии тавозун дар шаҳри Душанбе иттилоъ дод. ӯ ҳамчунин гуфт ки то имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон 70 нафар блогер фаъолияти худро дар мақомоти андоз расман ба қайд гирифтанд. соли гузашта блогерони тоҷик беш аз 29 миллион сомонӣ даромад доштанд ва аз ин маблағ 1,3 миллион сомонӣ ба буҷаи давлат андоз аз даромад супориданд, зикр намудааст Назирмат Назирматзода.
оилаи масъулиятшинос таҳти ҳамин унвон байни волидони хонандагони тамоми муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон озмун идома дорад. Мақсад аз он баланд бардоштани масъулияти волидон дар таълиму тарбияи фарзанд ва зич намудани ҳамкории падару модар бо муассисаҳои таълимӣ мебошад. Дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. Дар озмуни мазкур фаъолтарин оилаҳо иштирок намуда ба масъулияти онҳо аз рӯи 10 шарти озмун ва талабот баҳо гузошта мешавад. озмуни мазкур инчунин бо мақсади мусоидат дар ташкили китобхонаҳои хонагӣ, мустаҳкам намудани ҳамкории волидон бо муассисаи таълимӣ, ҷоноб кардани иштироки насли наврасу калонсол дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, ба эҷодкорию шеърдӯстӣ ҷалб намудан ва дарёфту муаррифӣ кардани оилаҳои намунавию пешсафи ҷомеа, ки дар таълиму тарбияи фарзанд аз ҷумлаи муваффақтарин маҳсуб мешаванд, ташкил гардидааст. дар айни замон озмуни оилаи масъулиятшинос дар сатҳи вилоят идома дошта, дар самти баланд гардидани масъулияти волидон дар таълиму тарбияи фарзанд ва зид шудани ҳамкории онҳо бо муассисаҳои таълимӣ мусоидат намуда истодааст. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.